Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Чхел ҳастем бародарҷону, ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ҳама каса сиҳати саломат ҳастен. Мо дар моҳи шарифи Рамазон қарор дорем. Ин моҳи шарифи бузурга барои тамоми ҳамватанонмон табрику муборакбод мегӯем. дуо мекунем ки чӣ орзу ҳавасе дорен, худованди меҳрабон ба ҳамаи моҳу шуморо ба орзу ҳавасомон бирасонад. ва мо дар ҳар моҳи шарифи Рамазон ҳама сола дар магазини Автолайф аксияи калон сар метем. Нархи чихудора бародарҷоно набинем ки ҳамин чихол мисол дар дигар ҷо 150 сомай, ман 90 сомон. Акма 100 сом мефурӯхтам бо 90 сомон. Ай оптимаш мисол 10 сом мега бо арзонаш кем 90 сомониш кардем. Мисол ай оптимаш 160 сом буд 150 сомон. Дигар чихоли пешаш бародарҷоно 1000 мисол чанд сомай ки буд мо 800 сомониш кардагем. خلاصه شما در ماه شریف رمضان میتونید همه نمود چخولو از افتولایف با نرخ ارزان دسترس کنین. این یک اقدامی است که ما در ماه شریف رمضان پیش گرفتگیم. سلامت باشین، میتونیم با افتولایف بیایم. بیو تو با افتولایف پولود نمیشه و حیف. ماشین فسان بکن، دشمن بینه کنه کیف. حتما با افتولایف بیو.